Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали мо. Ман ҷа як одами танбала бинед. Ман низ имрӯзам хеле танбал, ба зур хестам. Инҷа бинан Нилуфар ҳама легаҳошо хушрӯҳа карда монда. Бо гуфт ки вай мама илтимос иноя нагир, мон ҳамҷида истад. Бо илтимос. Адам хел ман имрӯз кор ҳамон хона тоза кардам, стирка мондам. Инҷа футболки шавҳарам сирхай гуфта наандохтам сафеду катиб. Ва чӣ гап шудай, дӯстони азиз? Шаб тифал ай кор монд, намедонам барои чӣ. Чой мондум, як бор дам кардам, дуюм бора мондум ша. Ванаха дар мегирад светаш. Ахадаш кор намекуна. Барои шавҳарам имрӯз биёям бинанша, як бор шум тоза кардам мондам ша. Ба омада бинан. Ман ҳозир як бор ҳамон хонаашто тоза кунам ва баъд омада ягон хӯрок тайёр кунам. Бостигам намедонам ки чӣ паз намедонам хел ки вай ош мехостем кардан, лекин чӣ хеле ки гуфтам дина шавҳарам гуфтан ки dur омада харид кунем. Ман хушам надодад. Шавҳарам имрӯз то харид мекунанд, мебиён обеди уже мешад. Барои ҳамин паго агар ки шавад ош мекунем. Имрӯз мехоҳам намедонам макарон кунам ё ки ягон авқоти сиёҳ кунам, намедонам вообще чӣ кунам. Шавҳарам гӯям ки чӣ мехоҳед? Хай ягон чӣ пазиред, фарқаш чӣ? Дӯстони азиз, ман ванная хела шакидам. Сиёҳ бинам, ман ай пешаш хестам гиря нолакадесте. Рости гап, дӯстони азиз, ба зур шакидам. Ман ванная ман ин камтар доштак, тамом шуд. Бо рахшакати шакидам, бо чистинкати шакидам, ҳама ҷошо гӯям. Ва шотка кати сах то ин полоша ҳама ҷошо тоза кардам ки кафел пафел ҳама чизошо ҳозир обкати мешӯям ша. Вой худои ман, сиёвуша бинам. Бебинам. Хе сиёвуш? Хе би авқот кунем? Хе. Сиёвуша бинам, дӯстони азиз, кучо буромадай. Напрсида бо почаҳошо бинем, патинкаҳои апашо пӯшида, тапочкаҳои апашо пӯшида. Ман инҷа каме макарон тайёр кардам. Обеда ваннаашто тоза кардам. Сиёвуш иси биё. Ҳамин обеди рӯзда сиёвуш берун буромада. Скаминкада шин ба ман шуда. Шинам унҷа. Патинкаҳои пӯшида. Накаш патинкаҳото, почаҳото чиркин мекунӣ. Дӯстони азиз, бегоҳи рӯз шуда ва ман садик рафтистам ва бовар кунед, як дам мегӯӣ ки сар тамонам вай як дам мегӯӣ ки сар тамонам дам мегирам. Ҳамин нақс кардӣ. ҳамин вағар да обеди рӯз кӯдако намемонанда ки ҳаво камтар салқин шуда. Агар мегӯӣ ки трезои кушода хоб кунӣ ёки кӯдака хобонӣ, намешад. Ай вағарворо ай вай кӯдако хестам гуфтам буром ҷанг сиршон кунам. Бо шиштам мози мана пӯшиди васаношкода сиёвуш тайёр. Кашола карам мебарам. Дӯстони азиз, мо хона омадем. Нилуфарай сади гирифта ва ай бозор ангур гирифтем. Бинед ангурош чӣ қадar хушрӯ ширини наз буда. Нам ай вай садик омадему. Амбари сиёвуш ангур дам нимира сиёвуш ангур гуфта шиштак. Вай кадумша. Иқаша раҳда шишта додумша ва бози омадак бо ангур гуфт шишта пешашта мондам ки то ки хӯрад гуфта. Ва як бора хостам каме гап занам. Рости гап, ман ай садик то ҳамҷоя ба зур омадам. Вай рости гап, ман боварӣ надоштам ки ҳама хел мешад. Ман вайда
айсади гирифтана айсади вақте ки нилфара гирифтам маълимаш ҳамахел гуфтан ки шумо интернетда гуфтен ки ҳамахел нилфар шубушкадай гуфта ва хай умуман гӯем ҳамахел ваё родителое ки да вай группа кӯдакое ки группаи нилфарда ҳастанд вай родителёшон модарошон телефон карда гуфтиянд ки ҳамахел рости гап ман ҳайрон шудам ҳамахел ва умуман гуфтанӣ ҳастам ки аммо модарое ки тамошо мекунанд видеои мана якумаш ки раҳмат ки тамошо мекунен дуюмаш он ки ман вай вақте ки ҳамон видео кардам ҳатто ҳамон видеода гуфтам ки ман хавотир нестам ки нилфар ҳамахел шудагӣ ҳастай барои он ки ин як чизе ҳаст ки ҳал кара мешавад барои ман асос он ки вай ягон ҷош дард намекунад асос он ки танашон сиҳат бошад хо шубуш кунад хо кана кунад танаш сиҳат бошад ягон ҷош дард накунад не ки имрӯз маълимаш ҳамахел манда гап заданд ман рости гап ҳамахел қаҳрам кард ҳамахел сахт расид ки ман нилуфара дар як ҳафта чанд бор сараша мешӯям чӣ хел эҳтиёт мекунамша не ки ман тайёр будам ки ҳамахел мешавад ва ман чанд қашуд ки ҳамон рӯзе ки ман дидам ки ҳамахеле ҳастай ман фақат нигоҳ мекунам тез нигоҳ мекунам ман ҳатто ҳамон доруи бисёриҳо доруи тайфун гуфтам ҳамон доруи тайфунам ёфтам ки нағз вай шавад тоза шавад гуфта нестай сарашта не ки ман ҳавае бо мекунам ки мумкин ки ягон дона ягон чӣ бошад гуфта лекин вақте ки имрӯз манам хел гап шунидам гӯем ман гуфти рӯзҳое ки в шоке мондам ки ҳамахел шубуш ин ҳар як кӯдак мекуна ҳар ягон намедонам ягон одаме ҳаст ки нашуда бошад ҳамин шубуш кардагӣ набошад ҳама шудагӣ майдаки шуда не ки ман намедонистам ки ман чӣ кор кунам ман фақат медонистам ки сараша краска кунам мемурад барое ки чӣ хеле ки гуфта будам ҳамсоямо ҳамахел шуд краскаш кардем тоза шуд нест шуд ҳеҷ гап не ман мехостам фаҳмам ки ягон дору ҳаст ё ягон рецепт ҳаст ягон чӣ ҳаст ки вай кунам тоза шавад тамом агар ки ани нилуфар ай худаш мешуд ҳамон шубуш сараш пури шубуш мебуд агар ман якумаш ки намегуфтам видео да тем болӣ ва дуюмаш ки ман маълимаш да рафта намегуфтам ки ҳамахел шудаги ман видеода гуфтам то ки хостам аз шумо маслиҳат пурсидан то ки хостам ки шумо ягон чи агар ки донен гӯен дору ҳамхали чизо гуфтен ман ёфтам ҳамон доруҳоя ва ҳатто маълимаш да рафта фаҳмондам ки маълимаҷон ҳамахел мешавад гуфта агар ки аймомуқ мешуд ман хапу дам мегаштам ки то ки ягон кас нафаҳмад ягон кас ягон чи нагӯяд леки ин хеле реаксия ман вай умедвор набудам гӯем ҳамахел дӯстони азиз намедонам ки дар видеоҳо чӣ гӯям чиро нишон диҳам то ки гап нашунавам ҳам ва ҳам интересни бошад шумо дӯстони азиз ҳеҷ гап не мегзарад ин рӯзо шубушо ҳамаш тоза мешаванд ҳамахел дӯстони азиз биёин ҳамин кати ҳамин мавзӯи нозука ба охир расонем дигар дар бораи мавзӯъ ман гап задан дар кор нест ман ҳозир хӯрок ҳаста бегоҳи рӯзда каме ҷамъ кунам ва амин болишти нилуфара мехоҳам утюг кунам ва кати пар кати гапам хел хоҳиши видео кардан паридай ки хел хай ҳозир ман тез ябор ҷамъ кунам нилуфар кати сиёҳуш скамейкада шитян ҳардуш ба ман нешуда вай кунам инҷо ҷамъ кунам дуроям ба хона якбора хӯрока пастака карда монам гарм шавад хӯрок хӯрану баъд хоб дӯстони азиз беранам хашамолаки хушрӯз ҳалқинак рости гап настроение нест барои видео кардан бисёр вай чӣ мехостам видео кардан лекин ман хушум надодад ин настроение чӣ хеле ки гуфтам нест барои ҳамин хотир
ва влога ба охир расонем дӯстони азиз ва равам тез кору макунам тамом баъд хоб раҳмат ки видеои мои тамошо мекунед дӯстони азиз обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед комментария нависен ман ҳамаи комментариҳои шумо мехонам лайк мемонам ва хайр дар паноҳи худо бошед ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед хайр